салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Авиакасаи мо дар хизмати шумо, яъне боз мо дар авиакаса кор мекунем. Нафароне ки намешнохтанд моро, намедонистанд ки мо авиакаса дорем, акнун донен, фаҳмем ки мо авиакаса дорем дар шаҳри Екатеринбург, ҳам бо симкартаҳои Билайн ва ғайраҳо. подключат мекунем, кадомда симкартаи хуб дар кора, кадом симкарта дар кора, кадомда услугои симкартаро отключат кардем дар кора. Номерои мо дар болои экран истодагӣ, марҳамат занг занед. Нафароне ки мехоҳанд аз Екатеринбург Душанбе раванд, нархи навои билет тӯли як моҳ пешакӣ метавонед аз мо фаҳмед. аз Москва ҳам ҳамчунин бисёртар мо билет аз шаҳри Екатеринбург мефурӯшем, аз дигар шаҳрҳо ҳам бошед мо билет фурӯхта метавонем. мақсад билет 14477 сум аз Екатеринбург ба Душанбе, аз Москва ба Душанбе. ҳамин моҳро дар назар дорем, моҳои дигам ҳамин хел. ҳама каса хуш омадем. салому алейкум ва раҳматуллоҳ. аз Москва бошад 13037 рубл. боз мебинем аз Москва Хуҷанд ҳамин моҳ аст. моҳи дигар шояд ки ҳамин нарх бошад. 10000 аз Хуҷанд 10983 сум. Екатеринбург Хуҷанда мебинем. ҳамаш таърихи рӯзи 29/01 29 январ. салому алейкум бародаро. алейкум ассалом. алейкум ассалом. Екатеринбург Хуҷанд 11967 рубл. касоне аз мо билет гирифтанян, нотарсида билет гирем. иншоалло кӯшиш мекунем ки то он каса фиреб накардем навоиди билет ва нахоҳем фиреб кард. ҷойи мо дар шаҳри Екатеринбург аст, дар Таганский ряд, таги мост, Дековздане, таги мост, Таганский ряд. нафароне ки хоҳиши билет харид доранд, нафароне ки мехоҳанд билетҳоро нақша фаҳманд, марҳамат пурсем. бародар меҳмон шавед иншоалло. салом бобои ҳоҷӣ. ва алейкум ассалом. ҳоҷисозӣ соз шукронаи худо, шукронаи худо соз раҳмат кор биромадем. иншоалло ки корро сар кардем, худо розӣ шавад. ҷонам алоҳида кардагим аз салон связ ин тарафтар ҷой ба ҳазур, фақат нашуд билет кадомида дар кор шуд, марҳамат. авиалиния дорем, тамоми направление ҷое ки дар кор бошад билет мефурӯшем. кадомида дар кор бошад, марҳамат, хоҳишмандон метавонед аз мо билет харед. саломат бош. шумо хутонсозем Дамадедов Ӯзбекистон чанд сумай? моҳи дигар ҳозир мебинем бародарҷон. Ӯзбекистон кадом шаҳр? Ӯзбекистон калон аст. Москва Дамадедов Ӯзбекистон. Ӯзбекистон хеле аэропорти хеле шаҳр гуфтани гап нест. може Ташкент дар назар дорем? алейкум ассалом. Ташкент фаҳмо Душанбе. ҳозир Ташкент бинам. вақте ки шумо навистаниен нархи билета фаҳмиданиен аз кадом шаҳр ба кадом шаҳр ва кадом рӯз обязательно. Ташкент 7826 сум прямой рейс. 7826 сум прямой рейс. хати комиссияш мешавад 8000 ровно. 8000 ровно. Ӯзбекистон 6 феврал соати 7:45 мепарам. аз куҷо Душанбе? Душанбе холӣ наистодагем бародарҷон. Тоҷикистон чанд сумай? аз куҷо? Дамадев Ӯзбекистон чанд сумай? моҳи дигар гуфтам ку 8000 Ташкент. Душанбе
нависен ки аз кадом шаҳр? Аз Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Екатеринбург. Аз куҷо ба куҷо? аз куҷо ба куҷо нависем ба пуррагӣ. Иншоалло ки мо ба саволҳои шумо ҷавоб хоҳем гуфт. Дядя, уже готова ваша? Пожалуйста, берите, проверяйте, посмотрите, все хорошо. Пожалуйста, приходите еще. Салом алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Парвизҷон, суби саиди ҷумо муборак шав. Раҳмат ба шумо муборак шав. Али Девон. Али Девона ёки Али Девона? Ана бисёр одамон номи худшона ҳамраҳи мо соз наменависанд. Москва, Домодедов, Душанбе. ҳозир бародарҷон мебинам. Москва, Домодедов, Душанбе. Фаҳмо бародарҷон, ҳозир мебинам иншоалло насиб. Москва, Домодедов, Душанбе. Домодедов, Душанбе. Кадом рӯз дар кора? Ҳамаша нависем, нанависи кадом рӯз дар кора? Моҳи дигар боша? Маем Файзи Раштид. ТВ Ситор, зинда бош. Файзи Раштид Дашти. Ҳамирӯз. Паго. ҳозир мебинам бародарҷон. Паго. Бисмиллаҳи роҳмони роҳим. Москва, Домодедов, Душанбе, Паго. ҳозир мебинам мегӯтон. 13037 рубл. Пагоҳда, Домодедов. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. раҳмат дӯстон, дард намед. раҳмат. худоён шуморо нигаҳбон бошад. Файзи Дашти, сӯзи саломатиҳо хуба? Чӣ ҳол дорӣ? Ина ҳамсояда. Ассалому алейкум. МТС связной да дроен? Рӯй мекунем. Ина им пӯш да. Ам халайдар дроен. Трамвай. Сӯзи холаҷон. Трамвайни остановкаҳо ҷои телефонфурӯшӣ якун амуҷа. Ассалому алейкум. Сӯзи холаҷон. Чикал шумона соз. Шумо сӯзи. Ма қачизот ба камошо икадам ки ам яки бало када айсо дига албатта мерам. Дига ҷои рафтаги омадӣ созот. Шукронаи Худо. Хай пулот мадидам. Нағз бошем парварда хасан шудам. Ба худам каналота камошо мекам қати дахта мо қалай ки мондам ки ака со агани соли да аган соли гафта мерам ҳами пед ани ча камошо кам ҳами ака хона фиса برام نصیب باشه ای سال دیگه بیام بعد گم میزنم و خدا نصیب باشه مایل بتشش همین سالا دیگه جوی میتونه اگه خیلی بله سوز کردینی رفتین تماشا کم خیلی جوی سوز نست همین سالا میتونه راه اوخی نکبور چی خوازم این که یک سالا چه خونه میرم با نصیب باشه رمزونه که سرموندم بومیو ایقان تبزه یعنی طریق دیدم میمالده سیدو داری مایی همین چیز دبرم کلوبه اخنونه که همین دلی کوبی سیدو داری خنم یک تایخیم کنن که خنوگم میزنه گفتم نگه یکون سمان این بگوش در ویکن میشوام اینم که میبره تراوی نستم خیلی جوی تلفن لایکو هم اشته هم شده میتونه که روی کنه وایش روی نسته رایسی از نوی من خیلی رحمتی حالا کردم فجر شماله بخشش زیاد برادرو کسی وای چی پرسید ازبکستان چنده با 12 марта حاضر جواب شما را میتونم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته کدامی که اومده است خوش آمدین ازبکستان التماس شرط ما نویسین با خوبتر میشه خیلی من میبینم تاشکент فقط من گفت یا اومده اینترسنی تاشکент انا برادرو کدامی در کره نویسه تاریخ جو منزل شهر бародар биги лайка ба 5 апрел бин чанс мерад гуҷора бинам ӯзбекистон 8000 8000 бародар бахшиш
клуб чанс мераднай. Салом бардар бигир лайка ба 3 апрел Домодедов клуб. Мана 3 апрел дам Узбекистон восем тысяч. Домодедов клуб 3 апрел. Размерим. На истинки кадом ва кадом рӯз. 3 апрел ки боша март, январ, феврал, март, апрел. Бача дури бад рафтӣ. Айна бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. То чини 3 моҳра мешавад дида. 3 моҳ зиёд шид, аллакай бо прогнозот дигар мешаванд. Бародаро Домодедов клуба бин. Ина бародарҷон 13000 Домодедов клуб 13038 копейк. Рублай копейка ҳам хеле. Ана бардар 5 апрел бин чанс мерад клуб 13000 ай. Салом алейкум. Салом ака. Алейкум ассалом. Бародаро фаромӯш накунед ки барои бисёр нафароне ки дар хона ҳастанд ва хона раҳкиянд мехоҳанд ки нархи билета фаҳманд ранги мову шумо гуфти гапҳо. Барои ҳамаи фаромӯш накунед наворо падилитса кунед дар сайдҳои интернетитон. Агар хоҳиш дошта бошед яки маҷбурӣ нест, ё ки лайка зер кунед, ҳамаи навор худаш паҳн мешавад иншоаллоҳ. раҳмат барои дастгиритон. аллакай як аз лайка монд. бародаро кадом менавистааст? Салом ва алейкум ассалом. Ассалому алейкум. ҳоҷи шумо омаден ё ҳоҷӣ омаден? Ай ҳоҷӣ ҳоҷӣ шумо пай омаден? Мо рӯзи 18 кефр омадем. Домодедов клуб 5 феврал бинака ҳози бародарҷон 5 феврал Домодедов клуб 5 феврал. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. январ значит феврал. Домодедов клуб 5 феврал 15 феврал ҳозир ҳамун 13038 рублай ба фикрам. ҳозир 15 мебинам. бисёр хуб мешавад шумо моро дастгирӣ кунед. мо бисёр хуб мешавад ки шуморо нархи билета воврима ҷавоб диҳем. ҳамун 13000 ай. нархи билет алиш намешавад. 13000 ай. дӯстам Парвез, Аллоҳ нигаҳбон бошад бародар. раҳмат бародарҷон, шуморо худо нигаҳбон бошад. кадомида нархи билет дар кор бошад, кадомида билет харидани бошад, марҳамат муроҷиат кунед. бародарҷон, шумо душанбе Москва ёки Москва душанбе аниқтар ва кадом рӯз бошад бо хубтар мешавад. ҳозир клуб 13000 ай. душанбе ба фикрам ҳамун 13000 ай. агар яктерму бошад 14000 чанд ай. аниқша гап занем, мо аниқша бигем бо хубтар настар мешавад. кадомида дар кори нархи билет марҳамат занг занед, пурсед. баъд аз эфир метавонед занг занед. пеш аз эфир метавонед мақсад ва яке муроҷиат кунед. иншоалло ки мо ба саволҳои шумо кӯшиш мекунем ки ҷавоб диҳем. душанбе Москва агар боша, ман метавонам душанбе Москва. бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. душанбе Москва. душанбе Москва ина метавонам дидан, лекин намедонам кай бинам. баъди 1 феврал. хайна баъди 1 феврал боша. баъди 1 феврал боша, значит 5 да. громксагир янга громксагир 14000 ай ко меша 14000 ай. ай душанбе ба иҷара 14700 ай. баъди 1 феврал ай душанбе ба Москва. ай Москва не, ай душанбе ба Москва. агар шумо ай Москва случайно агар перепутат боша Москва душанбе, тогда ҳозир мебинем рӯзи 5 число. Москва душанбе боша агар нархаш 13037 рублай. раҳмат брат, саломат бош бародарҷон. кадомида нархи билет дар кор бошад гуфтам ку шаша аз куҷо ба куҷо, кадом рӯз, кадом моҳ, кадом рӯз беҳад хуб мешавад. ассалому алейкум ҳоҷи Парвез. Москва Хуҷанд 7 феврал ба чанд сум бошад? боз бародарҷон мебинам. ва алейкум ассалом. Москва Хуҷанд. Москва Хуҷанд 7 феврал.
از میبینیم 10,983 روبل 10,983 روبل نرخ بلیط 7 феврал соати 9:20 парвоз мешавад. Соати 3:40 рӯзи 8 дар онҷо мерасем. Раҳмат калом. Саломат бош бародарҷон. Муҳаммад Подолск. Раҳмат. Саломат бошед. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарҷон. рӯзи 16 феврал умра ҳоҷиён мераванд. бале 16 феврал машоалло иншоалло насиб бошад мераванд. камтарак кор ғалтид ма наметавонам равам аз сабабе ки вақти операсияи ами бинема дар кӯдаки боксда ҷангда ҳамхи шикастаги ҳамиҷа анами тағоякош дӯстон пуридам як кор бромадам маълума ки бачаи коргарам аз сабаби мақсад вай кардам аз сабаби ҳамин оператсия ман рафта наметавонам бояд бинем оператсия кунам. Ассалому алейкум. Ба ҳамин хотир ман рафта наметавонам, аммо иншоалло ба оператсия кунам худованд агар накушамон ба фарзира бизанем иншоалло насиб боша фарзида худо хоҳад бо мерем. Ассалому алейкум ҷон сози дар ҳаққи мо кунед. рӯзи ҷумъа муборак. акаҷон соз шукронаи худо соз қасобгои екатеринбург иншоалло худо хоҳад намози ҷумъа равем баъд дар ҳаққ дуо мекунем. худо розӣ боша. фарзида ният дорам иншоалло ки фарзида худо хоҳад раҳким касе ки хоҳишманд аст мақсад метавона умра ҳозир баъди 16 баъди 15 яъне 16 метавона ҳаҷи умра рава. иншоалло мерем. ака қасобгои екатеринбург то умра мера ё ки фарзӣ насиб боша? мо барои худам фарзида мерам иншоалло насиб. Анем бинира иншоалло оператсия кунем худо хоҳад. маҳкама камкам оғоз хеле рубияи хеле равсай чӣ хеле ҳастем. иншоалло насиб оператсия кунем агар намурем худо розӣ боша худо накушамо. иншоалло худо хоҳад боз мои сафари мо дар фарзӣ мешавад. ба фарзира иншоалло ки бо хубтар маслиҳат тайёрӣ мебинем ва ҳамаи дуое ки қонуну қоидааш аз тарзи дурусташ иншоалло худо розӣ боша мо ба нақл мекунем мегем ба шумо мерасонем. нархиш чанд қадар расход чанд қадар? расход вобаста ай худи ту мекунад бародарҷон. чӣ қадар расход мекунӣ? раҳпулиш мақсад туриш 71,000 ба паспорти русия 81,000 ба паспорти тоҷикӣ. вобаста ай худи одам агар чанд қадар ки боша кишвари тоҷикистон метавоне ай россия рафта хоҷи фарзӣ. бале бародарҷон ози мумкин ай ози бурдестан рафтестан ҳам фарзӣ ҳам умра. фарзӣ баъд аз рамазон маълум мешавад иншоалло. чӣ хел моҳи феврал ака парвиз 18 феврал номеринем чӣ ғарибон теҷи 16 феврал 16 феврал баъди 15 гуфтем 16 18 16 аллакай раҳкӣ мешаванд. 18 дар онҷа мерасанд иншоалло. ман рости гап духтур вай кардам ки ҳамин бинира бояд оператсия кунем. ман рости гап сахт раҳким ҳамин вай кардам. гуфтам ки шукронаи худо созам ҳамин бинима бояд оператсия кунам. иншоалло худо хоҳад бинима оператсия кунам ба фарзира тайёрем ки бубурем худо хоҳад. ака я дастгирӣ кунем ҳамакаса ҳамин қасобои екатеринбурга дроен ҳақиқат наворҳои худчай фарзи $2,500 айҷа ҳамин аллоҳ шифо ча. раҳмат бародарҷон. худам мехостум бирамо ҳамин бинира
очитар мондагӣ будам, бояд панҷимда бурам вай кунам, духтур бурам. Ба ҳамин хотир камтарак задеш кашид. Раҳмат бародарҷон. Бародари қасобое ки Термурда дуроин обуна шаин бародарам дар шаҳре Термур гӯшти ҳалол пешниҳод мекунад, барои мардум меёра, ҳар куҷо мекиша худаш меёра. Якам дидем ки наворҳои худ шай худаш видео мекунад, мепартояд, наворҳои дуздӣ надора. Мегӯяд ки наворҳои дуздӣ ман ҳамаша удалит кардам. Дуроин як каналша хабар бигирем, маъқул шид, ба писар акай ҳоҷӣ ака фарзӣ мерем, иншоалло ҳо тайёр чен, худо хоҳад фарзӣ мерем, иншоалло насиб фарзӣ мерем, худо розӣ шава. Худо розӣ боша. Бини чӣ проблема дора. Ҳамун кӯдаки шикастагия намида сол ва зали боксда машқ кардагим, ҳамун чинда зада шикастагия, баъди ҳамун бада ҷои хеле бокс кардагим. ҳамун кӯдаки да аҳамият надодем, шикастаам хеле истодаги, ҳава иншоалло ки худо хоҳад оператсия мекунем. Ва алейкум ассалом Алишер аз Грузия. Алейкум ассалом бародарҷон, хуш омадед. Фарзи чанд сум ака суми расида 190,000 ба фикрам. Ака фарзиш машааллоҳ бадай. Иншоалло насиб, худо розӣ шава. Хеле мамнунтарин фикр дорам ки агар умраш рафтем дидем, иншоалло насиб фарзид, агар худованд насиб карда боша фарзӣ мерем. бо фарзира иншоалло ба пуррагии мақсад вай мекунем да. тарзи дурустша рафтан ҳаҷ карданша иншоалло ки бо ба мардум нишон метиҳем. хай худо розӣ шава иншоалло. Агар бинем бо шумо дастгирӣ кунем, худо хоҳад наворҳоро падилид накунед, лайк монед, агар канали мо пештар рава, иншоалло ки бо кӯшиш мекунем ки бо хубтар, нағзтар наворҳо гирифта, аппаратураҳо гирифта бурда ки барои шумо беҳтарин наворҳоро гирем. Салом рӯзи Саиди ҷума. Аллоҳ шифоат ҷафар ҷон рӯбод. Раҳмат бародарҷон, шумода муборак шава. Фарзи $2,500 российский паспорт, $3,000 тоҷикӣ гуфтагиам. Раҳмат акаҷон, саломат бош. тоҷикиш оли баъди чӣ маълум мешава, баъди рамазон, аммо вайш боша паспорти русӣ доштагӣ шалакай метавонем ки билет гирем. гуфтем гапо. Саломат бошем. Метавонем билет гирем мақсад да. ака абдубадай мебияй давлатат кунем Абу-Даби. Саломат бош бародарҷон, иншоалло насиб. бародарҷон, рости гап ман худам дар ин шаҳри Екатеринбург дар хизмати ҳамин мардумам. иншоалло насиб. ака рости гап ман ҳаҷ агардан фарз аст қарз аст, ама ҳаҷ ният кардем. Не тарафи Абу-Даби не. бародарҷон раҳмат, зинда бош, худо нигоҳбонтон боша. Не у тарафҳо мо қадар вайам надорем, ният орзу надорем. худованд розӣ боша. мо ҳами вай кунем, ҳаҷ бурем бием, фарзира насиб боша, агардан мусофир кунем, худо хоҳад ҳаминҷа ҷомон соза. як насиб карда боша, чӣ мане оводонтон гуфт гапо кашида боша, худованд дар пешони мо нависта боша ки Абу-Даби мерем ё Америка, Италия, Франсия, ҷое ки боша, кадом давлате ки боша, худо розӣ ки боша, иншоалло мерем. чӣ бане бародарҷон, ӯзирашда ният фақат фарзи ҳаҷе. худо розӣ ша, худо ҳамаш ба дасти худованд худ шад. ака консулит Тоҷикистон Абу-Дабида кор бором. Саломат бош бародарҷон, зинда бош. дар консул боша хай ягон чиз гуфт гапо даъватнома роӣ кунем, мерем, проблема неста. ҳамаш тен боша, ҷосуд боша, чӣ мана мерем бародарҷон. барои тамошо боша мерем, хай кор намерам, барое ки кори ман дастатична хуб аст, шукронаи худо, дар ҳамҷа ягон камбудӣ надорем. рӯзе худованд ба сӯи Азроил гуфт: ай Азроил, ту то ҳамин рӯза ҷони миллионҳоро гирифтӣ ва ягон бор гиря кардӣ? Азроил гуфт: бале.
خدا یک بار خندیدم، یک بار گریستم، یک بار ترسیدم. سببی صفایز اکا پرویز شما اکا زنده باش برادر جان. خدا نگهبان تماشا انشالله نصیب روز ساعت میاد خدا انشالله با میریم ابودابی تماشا میریم خدا خواهد. زنده باشین برادران. زنده باش برادر جان. انشالله در آینده خدا خواهد اگه یک سال نیم سال که دیگه کار کنیم در اینجا خدا نباشه همین اپراتسیا کنیم نصیب باشه یعنی را فرضی بریم بیم انشالله که با میریم خدا روزی شود. دزدیرا همه دلیت کردم اکا زنده باش. خستابویه که تیرمور همه ویدیوی دزدی را دلیت کرد اکا شما شکرانه الله زیرم ادا کردم الله قبول کرد آمین. خدا نصیب کنه شما فرضی رفته باشین در گردن ما هست انشالله ما فرضی نیت داریم. خدا قبولش کنه. یک بار در عمر ما آدم فرض است حج فرضی خدا قبولش کنه انشالله ما هم حرکت داریم خدا راضی باشد میریم خوب میشه انشالله اگه همه شکرانه الله کردم نصیب کنه. اینطور برادران عزیز از یک کس در خدمت شما کدام طرفی پرواز کردنیم همه چی کار برده یک کس شهری تیرم برده این برادر جان. خدا نصیب کرده باشد در همجاییم اگه خواهش باشه مرحمت یکم ویزا خالص الله میفرست دیگر نیست انشالله بعد فرضی خدا خواهد هیچ گم نمیم فیلستان میریم انشالله. با فکر بی او طرف ویزا شوخه پرابلم نبوده گیستان برادر جان فقط همین بلیتش ابودابی کدام شهر داری برادر جان شهر شغل کنی بود نرخ نوای بلیت شو بینیم. ما بینم کنی خیلی مسکو ابودابی نه شهر شمی نیستی شهر نیست که یک میهمون گمز برادر جان رحمت حاجیان محترم در حق ما هم دعا کنید خدا نصیبتون گردن انشالله این روز بهترین از روزها است روز قبول دعا است انشالله دعا میکنید. کراسنودار دوشنبه ماه روز برادر جان میبینم ابودابی کدام شهر داشته باشه یا که ابودابی خودش شهره کدام ایرپورت چه خطی با میگفتی کراسنودار است نه کراسنودار دوشنبه 12 بلیت از لاگواشینس بخ نفهمیدم گفته روز 12 بلیت نیست کراسنودار روز 12 نیست روز 13 از میبینم بلاگواشینس چه بلیت ایدامده دوشنبه 1 فوریه حاضی هم برادر جواب Краснодарс نیست تماما краснодарс прямой рейс نیست حاضر روز 12 ما میبینم пересадка قطعی краснодарс با فکرم سوچیه نیست برادر جان прямой рейс حاضر میبینیم با بلیت داماده دوشنبه 1 فوریه میبینیم هسته 13000 через пересадка 13000 Краснодар Москва Душанбе 13503 рубля ана кира мебинем ози
Ana, assalomu alaykum. Bilet Domodedovo, Dushanbe, 1 fevral. Yakimi fevral. Aka, Abu Dhabi خود شهر نه ایرپورتش فهمیدم خود شهره بلاگاویش نه خوجاند بلاگاویشنسک باز میبینم انا کی بود مسکوا دوشنبه یکم روز 13037 روبل انا ابو ظبی خودش ما فهمیدم شهره نه که کدام ایرپورت چه بلاگاویش از نیست تری مدای تری بلاگاویشنسک نیست بلاگاویشنسک Россия هسته بگویش خوجانده کدام روز؟ فеврал کدام روزش؟ ماه فеврал примерно پنجمش میشه رحمت الله را زنده باش айдан хонаҳои уҷодам зиндагӣ мекунанд фаҳмо оз бардарем ака як дастгирӣ хеле минатдорам зинда бош аллоҳ размат ҳамаи қасобое ки тиринбурда бидроен я лайка партоинда болош барои дастгирӣ муахтиён 19 000 бародарҷон прямой рейс надорен через Новосибирск Благовещенская через Новосибирск растай 2 соата 40 минут задержка дора нархаш 19 702 рублай ака я дастгирии шумо ба морам хеле минатдорем зинда бош бародар қасобҳое ки термур худо нигаҳбон бошад ҳозир бо медорем бо гап мезанем панои ҳаматон ба худо бародарҷон